бале метавонем ки озодона ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед ва боз соҳиби ягон ихтисоси хуб мешед. ватани худмон обод кунем, дар ватани худмон сарҷам бошем. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Бо диққат тамошо кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Як хушхабара ба маълумоти шумо мерасонам. мо аллакай рӯзи эфири Mercedes S-класса аниқ кардем. Нафарҳое ки мара тамошо кардесен, тақдири худтона бисанҷен, аксияи грандиозни ҳозирам ҳастай. Комментарияро бубинен, номери WhatsApp ҳастай. Ҳамура дар телефон сохранид карда, дар WhatsApp салом бинависонед. Тамоми информатсияш барои шумо мерава. Рӯзи 20 август соати 19:00 дар ҳамин канал эфира мегзаронем. Ба ҳамин хотир фурсата аз даст надода тақдири худтона бисанҷед. Хоб Давлатшоҳ нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Рейди границаҳо чӣ хел шид? Меган рейдҳо тамом шидяд. Ҳамин гап ягон асос дорад ё ин ки не? Дар сарҳадҳои Қазоқистон то ҳозирам тафтиши ҳуҷҷатҳо ҳастай. Ба мисли фурудгоҳҳо. Рейд гӯем ки тамом шидагӣ нестай, чӣ хеле ки тафтиш мекардан, ҳамхеле ҳозир мондагӣ ҳастай ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бо задержка дуромадестанд. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум рад. Барои Золотая корона маълумот бидем. Дар чӣ мавзӯъ маълумот гирифтан мехоҳем? Агар ки дар назар дошта бошед, аз Золотая корона қарзидор бошед омада метавонед ё ин ки не? Вақте ки маблағи қарзи шумо камтар боша, агар бале метавонед ки озодона ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум рад. Ман дар Нижний Новгород ҳастам. Документом 100%. Ма отпуска гирам 20 рӯза. Равам Тоҷикистон айус омадан. Мара дар аэропорт депорт намекунанд. Вақте ки документҳои шумо 100% боша, не, ягон намуд депортатсия намешен. Мисол вақтҳои пештара ягон нарушение надошта бошен ё доғи судӣ надошта бошен, миёен танҳо тафтиш мекунанд ва дополнительни проверка мекунанду баъдан ба Федератсияи Русия мемонанд ки ворид бошед. Як каси дигар нависондае ки таваллуди ман 1963 61 сола шудам. Ман ҳам дар қайд мондан дар кор. Дар мавзӯе ки мо гуфтем, касе ки дар учёти военӣ намемона, паспортошона аннулировать мекунанд, оиди синни сол ҳеҷ чиз гуфта шидагӣ нест. Ҳамин қадар омадагӣ ҳастай ки ҳар нафаре ки двойное гражданство дорад ва паспорти российский шқати омада худша дар учёти военкомат намемона, паспортҳоро аннулировать мекунанд. Як кас нависондаи салом, якум комментария. Ай мо дар савол ҷавоб по-братски. Саволтон нест, мутаассифона бародари азиз, саволтона менависондем ва ҷавоб мегардондем. Ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, агар ки шумо бихоҳед дар Федератсияи Русия студентский билет бигиред, онлайн дарс бихонед, дар ин ҳамин рақамҳо бинависонед, дар WhatsApp-аш студентский билет тайёр мекунанд, шумо дистансиони дарс мехонед ва боз соҳиби ягон ихтисоси хуб мешед. Сабра нависондай. Акнун бедор шидӣ? Паспорти мара моҳи март аннулировать карда буданд. Хай аз вақташ ки аннулировать кардаиста бошанд, лекин ҳозир официални нашр шид ки нафарое ки дар военни учёт намемонанд, паспортҳо аннулировать карда мешаванд. Як каси дигар нависондаи салом додар. Ман зан ҳастам ва наберам ноболиғ аст. Гражданини Россия мебошад. Ман метавонам ВНЖ гирам. Аз пушти наберам илтимос ҷавоб ден. Аз пушти набератон танҳо падар ва модари худаш метавонад. Биби ба воситаи набера ё ки набера ба воситаи биби ҳуҷҷатгузориҳо дар мавзӯи гирифтани паспорти российский номумкин астай. Раҷабов нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ака патентам хати сертификату дигар ҳуҷҷатома гум кардам. Чӣ мешида бошад? Патентона гум карда бошед, ҳамаи ҳуҷҷатотона гум карда бошед, мерен муроҷиат мекунед барои вастанавид карданаш. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. Бародар хубтар ва аввалтараш ҳамин ки аз ватани азизи худамон набуроем, аз ватани азизи меҳрубони худамон намонем. Бале, дуруст қайд кардед бародари азиз. Бояд мо ҳарчи кӯшиш ба харҷ бикунем ки ватани худмон обод кунем, дар ватани худмон сарҷам бошем ва дар ватани худмонам ҷои кору фаъолият кардан бисёр аст. ҳар ихтисосе ки имрӯз мо шумо дорем, агар ки кор кардан бихоҳем, дар ватанам ҷои кор зиёд аст ва боз рӯз то рӯз зиёд шидааст. Корхонаҳо ки коргароро ба кор қабул мекунанд.
як кас нависонда ассалому алайкум акаи сорубон. Хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ нестай ва призови тирамоҳӣ аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум дода. Ман патент дорам, ягон нарушение надорам. Бояд граница бигзарам. Омаданда мегардонанд ё не? Як хело меган мегардонанд. Ягон нарушение надошта бошӣ, ҳамаи документҳо 100% бошаву мисол ягон закона нарушад кардагӣ набошӣ, вақти гузаштан ягон мушкилӣ намешавад бародари азиз. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.